салом дӯстон, Лионел Месси коллексияи зебои футболкаҳоро дорад. Сарвони мунтахаби Аргентина тӯли 12 сола мешавад ки футбол бозӣ дорад ва то ин дам бо бисёре аз легендаҳо бозӣ кардааст. касе ки бо ӯ бозӣ накунад мехоҳад футболкаашро дошта бошад. Ба ҳамин сабаб аксар вақт онҳо бо Месси ивази футболка мекунанд. боре худи Месси қайд карда буд ки футболбозон бештари вақт либоси Аргентинаро аз ӯ мегиранд ва бо он либос ба хонаашон мераванд. бешубҳа Месси футболкаҳои Ди Мария, Агуэро, Милито, Лавези ва Ланзиниро барои худ дорад. чизи ҷолиб ҳамин ки Месси бо ивази футболкаҳо онҳоро ҷое фаромӯш кардан намеравад, балки онҳоро коллексия мекунад. футболкаҳои ҳамдаста, легендаҳо, ситораҳо ва нобиғаҳое ки ҳатто мо дар ёд надорем дар хонаи Месси ҷой доранд. байни ҳамаи он футболкаҳо либоси Зидан аҳамияти хос дорад. медонед чаро? чунки ӯ ягона футболбозе аст ки Месси худаш футболкаашро талаб кардааст. албатта бо дигарон ӯ бо хушҳолӣ ивази либос мекунад, вале ягона ҳолате ки Месси талаб кардааст ин легендаи Реал Мадрид Зенидин Зидан аст. аҷоиб, Месси легендаи Реалро хело эҳтиром мекардааст. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfoot. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ба коллексияи Месси агар нигарем, онҷо футболкаҳои дӯстону рафиқон, масалан Алвес, Пике, Милито, Фабрегас, Суарес, Де Паул, Агуэро ва Ди Марияро дидан мумкин. ҳатто рақибон Касилас, Раул ва Лам, Яя Туре, Анри, Деко ва Дин низ ҷои худро доранд. футболбозони на он қадар номдор Устари, Домингес ва идоли Месси Пабло Аймар низ ҳастанд. аз легендаҳо бошад Тоти, Хуанфран, Недвед ва албатта ки аз худаш ҳаст. бале, ӯ ҳатто футболкаҳои худро коллексия мекунад. ҳар ҷоизаю ҳар рекорде ки ӯ нашиканад, ҳатман онро ҷои махсус мегузорад. аммо вале лекин байни он қадар номе ки мо гирифтем як нафар нест. шумо хабар доред ки ки аст? Криштиано Роналдо. ҳамин қадар аҳамият додем, вале байни коллексияи Месси ягоне аз футболкаҳои Роналдо дидан намешавад. аз дастаи Спортинг сар карда то Юнайтед, Реал, Ювентус ва ҳатто Португалия онҷо ҷой надоранд. агар гӯем ки Месси ва Роналдо ҳамеша бо ҳам рақобат доранд, вале не, ӯ аз Касилиас ва Раулро дорад ку? ин маънои онро дорад ки Месси барои рақибон низ ҷой дорад, вале чаро маҳз футболкаи Роналдо дар дасти ӯ нест? ин бо сабаби имкони либосивазкунӣ набудан ҳам нест. Месси ва Роналдо солҳои сол бо ҳам дар мусобиқоти гуногун, дастаҳо ва вазъияти гуногун рақобат мекарданд. бори аввал онҳо муқобили ҳамдигар соли 2008 дар ниманиҳоии Лигаи Қаҳрамонҳо миёни Барселона ва Манчестер Юнайтед рӯбарӯ шуда буданд. баъдан тӯли 12 сол ҳар навбат мо бозии ин ду ситораро шоҳид мешудем. ба ғайр аз соли 2019 дар як сол ҳатто 3-4 бор онҳо дар мусобиқоти гуногун бозӣ мекарданд. гуфта наметавонем ки бозиҳо чунон сахту сангин буданд ки баъдан ивази футболкаро фаромӯш мекарданд. ҳатто дар бозиҳои дӯстона онҳо ин корро намекарданд. чаро? инҷо ҷавоби содае низ ҳаст. дар ёд доред суханҳои Мессиро ки гуфт ман ба ғайр аз Зидан дигар аз касе футболка пурсон намешавам. шояд бо ҳамин сабаб на ӯ Роналдоро ва на Роналдо ӯро ин чизро напурсидааст. шояд яке аз сабабҳо ҳамин чиз бошад. шумо метавонед инро бархурди ғурурҳо низ номед. чизи дигар ин шуда метавонад. шояд Месси аллакай футболкаи Роналдоро дорад ва ӯро ҷои махсус нигоҳ медорад. ин танҳо тахмин аст, зеро Месси футболкаи Зиданро ҳам алоҳида нигоҳ медорад. хуб, ба назари шумо оё онҳо дар алоҳидагӣ ивази футболка кардаанд ё не? фикри худро дар комментария нависед ва пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.